Салом духтарам, акаса хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастем. Ҳозир мехоҳам сипона тайёр кунам. Барои сипона муда маҳсулоти зиёд лозим нестай. 2 кусок хлеба мегирем, дирнша брида мегирем, ҳам якчра. Сковородкада камтарак равған мемонем ки гарм шидан гира. Баъд ҳамин хлебои бридагимона да сковородка мемонем и сосискакати пур мекунем. Дирнша сосиска мемонем. ҳамун якчое ки гирифта будем ба скалка тунук мекунем и 2 тухма мезанем алоҳида. Намаку мурч ҳамроҳ мекунем духтаро. кабуди ҳамроҳ мекунем ба таби дил. Агар ки нафуратун метавонем ки кабуди наандозем. баъд ҳамаша омехта мекунем, ҳам халат мезанем вилкакати и болои ҳамин сосискода мерезем. болошондам хеле плавни сир мемонем барои бутерброд. баъд ҳамон дирнша брида гирифтаги будем ҳамоноя болошда мемонем. ҳар душам хел рӯгардон мекунем, камтараки дигар бо мемонем. Тамом тайёр шидан ина духтаро. завтраки мо, сипонаи мо тайёр шидан. хел осонакай, иштиҳоовар ва серғизоай. ҳатман тайёр карда бинем духтаро, кӯдакотонда маъқул мешавад. мо ҳозир мешинем сипона мекунем, касе ки хурдеса боша иштиҳоитон. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. бисёри шумо хоҳиш кардем кор бошад барои занҳо, кор бошад барои модароне ки аз хона набаромада кор кардан мехоҳанд ва зиндагии худро хубтару беҳтар кардан мехоҳанд. марҳамат беҳтарин ширкат, беҳтарин компания ба шумо тавсия медиҳам. ин компанияи Фабелик аст. 25 сол аст дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият мекунад. шумо занҳо, гул духтарон, студенткаҳо хоҳиши кор кардан дошта бошед, номерҳои ман дар рӯи экран гузошта шуда аст. ман метавонам ба шумо кӯмак кунам. ҳамчун спонсор ба шумо роҳи ташкилкунии бизнеси худро меомӯзонам ва дар муддати кӯтоҳ шумо соҳиби маоши хуб мешавед. аз нол то результат ба шумо ҳамаашро мефаҳмонам. шумо низ нависед номерҳои ман дар рӯи экран. воқеъ саломат бошед. духтаро, мо ҳозир обед тайёр мекунам. барои ин ман тобая мондам гарм шидан гирифтеса. иҷада болгарский пиёз, сабзӣ, картошка реза кардам и иҷада тифтелки кардаги будемо. баъд анам хали макарони паутинка. ҳама маҳсулотҳоро тайёр кардем. сковородка гарм шидан мегирад. як қошиқи дигар томатная пастаам дар кора духтаро и камтар дигар равған барои бирён кардан. шурӯъ мекунем духтаро барои тайёр намудани хӯрок. аввал сковородкада камтар равған меандозем. ма бисёр равған намеандозам. ма шӯрбода нағз намебинам вақте ки равған бисёрай. ҳам фоида надорад ин равғани бисёр. равғана ки андохтем, баъд ҳамаи сабзавотоя меандозем. ҳами хел бирён мекунем 2-3 минут борин. акнун томатная паста меандозем. бо 1 минут бар ин бирён мекунем ки тамата маззаш буроя. баъд об ҳамроҳ мекунем. оба ва дигар маҳсулотҳоро ба таби дили худ аз рӯи оилаи худтон нигоҳ карда ҳам кам ё зиёд мекуненша. оба ки ҳамроҳ кардем, мурчу намак меандозем, лавровый лист меандозем и тифтелкиҳоя меандозем. баъд мемонем ки ҷӯшидан гира. хӯрокмон қариб тайёр шид духтаро. ҳозир макаронҳоя андохта 3 минути дигар мемонем буҷӯша. ман кабути майда кардам. ҳозир кабути ҳамроҳ мекунам. уже таги дега мекушам. хӯроки мо тайёр шид. метавонем ки хӯрока кашида истеъмол кунем. духтаро, ина хӯрок тайёр шид, кашидам. бо кабутию ҷурғот ҳамроҳ кардам. таоми осонакакай ва хеле таоми болаззатай. ҳозир мо мешинем обед мекунем. баъд бо айқафои коромон мешавем. нигоҳ кунем дирнаш чӣ хел хушрӯй, иштиҳооварай. ҳатто кӯдакоям нағз мебинанд, кӯдакоям мехӯранд. ҳам хеле байнда суюқи тез кардан мегирам ки барои кӯдакҳо фоидаовар шавад. ман иҷа духтаро барои самбуса хамир мекунам. ҳозир 1 тухма мешканам. намак ҳамроҳ мекунам. камтар лаб мезанаму об ҳамроҳ мекунам. оби ширгармай духтаро, хунук нестай обмон. да орд камтар сода ҳамроҳ мекунем и амро кам андохта омехта мекунем. аввал венчикати, баъд вақте ки уже сахт шид дасткати хамира мешӯрем. хамири сахтакак мешӯрем ҳам хел. ҳозир духтарчаи ман камтар маззаш нест барои ҳамкати май.
се рӯзе садик нарафтесай, камтар сулфа шида, камтар грипп шида, иҷада садик ода маъмул зданиҳои закрити да ҳама ҷуда фақат кондитсионер мемонанд, барои ҳамон куда камтар мазаш гирехтай. Хамирам хе шурида мегирем духтаро, бо як 6-7 минут бори болои стол да ба даст мехелем ки хамир хушур шава. Хамири мо тайёр шид, кришкаша мепӯшем, мемонем дам гирифтан гира. Иҷада ман фарш тайёр кардам, гӯшти гов, гӯшти мурғ, пиёз, баъд мурчу намак ҳамроҳ кардам и гӯшти ма беравғане, барои ҳама бо равғани растини камтар ҳамроҳ мекунем, ҳамаша омехта мекунем. Тайёр шид фарши мо. Мо оз иҷа духтаро торт мекунам. Иҷада маҳсулото барои креманд. Фаршина тайёр шид, ҳозир фарша ман холодильникда мемонаму тортма кардан мегирам. ҳозирашда ман миксер надорам, барои ҳамая ба даст мекунам. Крема ҳамаша ки тайёр кардем, ҳамин хамирои пухтагимона ман рецептшо дар канал дорам, описанида мемонам, ҳатман дар омада бинед. Амҷа гумҷуда бо пиц мекунем ки шумо дар омада ҳамон рецепти слоенаецеста бинед. Крема ки тайёр кардем, коржҳои пухтагимона реза карда дар даруни крем мемонему, баъдам хел ҳамаша хушрӯ дар даруни форма мегирем, ай болош крошка мекунем. мағзи мондагиша, як таслои мондагиша и холодильникда мемонем дам гирифтан гира. ҷада уже хамири самбуса дам гирифт, ҳозир ман хамира тина кардан мегирам. Ман ухлоқи дароз надорам, ҷада ухлоқи майдае. Бо ман ухлоқи дароз кати кор карданша уқанағз намебинам, душвортар аймада. ҳам хел тина кардан мегирем. Хамира зволая маслая мондагим аллакай об шидан гирифтесай, ами комнатная температурае. Маслая полностью хамирда мешакем, зволая тина кардагимона и рулет мекунем. Хай и самбуса кардана ҳама метавонад, занои тоҷики мо ҳамаш самбуса метавонанд. Бо ман хай як нишон додам ки мумкин ки бошанд духтарое ки натавонанд, барои ваё дард шавад. Инхел зволаҳои ҳамаша тина карда мегирему. Баъд брида табақда орд карда, орда ҷулонда мечинем и болоша пишивая плёнка мекунем духтаро. Мемонем яхдонда минимум 2 соат дам бигира. Хамира баъди масла кардан монем чанқа бисёр беста ҳамқа хуб мебиёяд. Барои мо вақте ки хамири самбуса мекунем дарам напазинша, монем камтар дам бигира дар яхдон. ҳам хел ҳамаи зволачаҳоя орд карда табақда мегирему, болоша пишивая плёнка монда мемонем дам бигира. ҳозир мо дар шавай и хамири ман то саҳара меиста, иншолло ки саҳар мепазам. духтаро мегзарем ба тина кардани самбуса, ба печондани самбуса. мо да аллакай рӯзи дигарай субҳай ма барои субҳона ҳами самбусаҳоя тайёр мекунам. Хамира ҳам хел тинак мекунем. Нигоҳ кунед, мо да орд дар кор намешава, барое ки хамирда ҳамон масла ях карда аллакай и бе орд и тинак мешава. ҳамаша тинак карда мегирему. дарунашда начинка монда, чӣ формае ки маъқулаетон самбусаҳоя мепечонем. ман нимша секунҷа кардам, нимшахе дар рӯзак печондам. ҳамаша печонда мегирему, листа мемонем, болошда тухм мемолем. ба таби худтон метавонед сиёҳдона ё кунжут пошен. ман фақат кунжут пошидам. аллакай духовкая мондагим дар 200 дараҷа гарм шидагияй. ҳозир и самбусаҳоя мемонем мепаза. духтаро ина самбусаҳои мо тайёр шиданд. якум партияш и тортам буридам гирифтам. нигоҳ кунед чӣ хел торти хушрӯ омад, слоистии хушрӯ. инҷада боша оста дастархона накриват кардан мегирем. чои туркӣ дам кардам. чои туркия мо бисёр нағз мебинем. ина торт ва самбусаҳо. имрӯз субҳонаи мо ҳами хеле мешава ва печенкое ки кардагӣ будам, ай ҳамно ҳулам мондагиянд. ҳамин хел буданд видеои имрӯзаи мо духтаро. умедворам ки видеои ма шумода писанд мебиёяд ва лайку комментарий навистана фаромӯш намесозем. то видеоҳои оянда духтаро, худоҳофиз.